дастаи мунтахаби Туркманистон дар бозиҳои имсола хуб хушбахтона ки иштирок мекунад, чунки дар бозиҳое ки ҷоми кафа мегузаранд дар Осиёи Марказӣ ин даста умуман намояндагонашро дар ҳама сину солҳо кам овардааст ва имсол Қирғизистон ба ин бозиҳо наомад, аммо Туркманистон ҳозир шуд ва аз рӯи бозии футболбозони дастаи Туркманистон бармеояд ки онҳо он қадар малакаи маҳораташон воло нест ва ин ҷо Туркманистон ва Ӯзбекистон бо ҳам бозӣ доранд ва Нурлан Иброҳимов дар дақиқаи панҷум аз дастаи мунтахаби Ӯзбекистон ҳисобро боз кард. пеш аз ҳама бубинед ин як ҳолати хеле хубе буд барои футболбозони дастаи мунтахаби Ӯзбекистон ва баъдан баъди 9 дақиқа дига Алиҷон Бекмуродов дар дақиқаи 14 ҳисобро 2-0 намуд. як қаҳрамоне дар бозии байни ин дастаҳо пайдо шуд бо номи Абдуғафур Ҳайдаров баъди ин зарбаи пеналтие ки бо гол анҷом дод тавонист хуб роҳи голзании худро пайдо намояд. дар ин баробар Муроҷон Комилов аввал голи чорумро зад. ҳоло бубинед ин ҷо голи чоруми футболбозони дастаи мунтахаби Ӯзбекистон чӣ гуна 4 нафар ҳамаи хати дифои дастаи мунтахаби Туркманистонро гузашта буданд. баъд Абдуғафур Ҳайдаров пас аз ин ҳамаро шурӯъ кард. ҳамин голашро зад, голи панҷум дар як дақиқаи иловашуда. ҳоло бубинед чӣ гуна як ҷонбоз, як гимнаст, чӣ гуна як тобдиҳии бадан атрофи меҳвар ва ин голи навбатиаш аст дар дақиқаи якуми вақти иловашуда ва ҳисоб 6-0 шуд ки 3 голро дар ин вохӯрӣ то ин дам 4 голро Абдуғафур Ҳайдаров аз дастаи мунтахаби Ӯзбекистон ба самар расонид. Муроҷон Комилов боз як дар қисми дуввум боз як голи дигари худро зад, дубли худро созмон дод. ҳоло ин лаҳзаҳо манзури мо бу шумост. дар ҳақиқат дастаи мунтахаби Ӯзбекистон хеле қавӣ омода шудааст. бибинед футболбозонаш чӣ гуна маҳорати хуб доранд, аз ҷумла Муроҷон Комилов ки ин голи дуввуми худро зад. 7-0 футболбозони дастаи мунтахаби Туркманистон ҳам имконият ёфтанд ки як гол бизананд. Гурбан Мухаммед Есенов, баъдан Абдуғафур Ҳайдаров боз гол зад. Гурбан Мухаммед Есенов бошад голи дуюмашро зад. хуб ин бозӣ бо ҳисоби калони 9-2 ба нафъи футболбозони дастаи мунтахаби Ӯзбекистон анҷом ёфт ва яқин аст ки Ӯзбекистон аз ду бозие ки дошт бо пирӯзӣ онро ҷамъбаст кард ва дар ин ҷом дар ин бозиҳо ғолиб омаданаш мумкин аст. албатта вохӯрии ин дастаро мо интизор мешавем бо дастаи мунтахаби Тоҷикистон. ҳоло ин Гурбон Муҳаммед Есенов буд ки пеналтиро назад, аммо баъдан онро такроран ба тури дарвоза равон кард ва он вақт мо мегӯем ки дараҷаи футболи мо то кадом дараҷа аст ва ин футболи 17-солаҳои мо чӣ гуна бозӣ карда метавонанд. ҳамин тарз мусобиқаи ҷоми кафа то 28 май идома меёбад. имрӯз дастаҳои мунтахаби Тоҷикистон бо Туркманистон ва Эрон бо Афғонистон бо ҳамхоҳӣ меозмоянд. аз натиҷаҳои ин вохӯриҳо мо дар барномаи оянда ба шумо ҳарф хоҳем зад.